расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабуки ташкилоти Ring of Combat байни чемпиони тоҷик Некруз Мирхоҷаев бо рекорди 8-3 ва Довталаб Кристиан Лопес бо рекорди 7-6 рӯзи 8 сентябр дар турнири Ring of Combat 81. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид. Хотиррасон мекунем ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни ним сабуки UFC Макс Холлоуэй ва корейский зомби вомехӯранд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни Энтони Смит ва Райан Спен мешавад. Сеюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Гига Чикадзе ва Алекс Касерес мешавад. худи турнир паго, яъне рӯзи 26 август аз соати 12:00 ба вақти Москва ва 14:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ана муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 15:00 ба вақти Москва ва 17:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақимро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонен. Ҳамчунин баъди турнир мо муҳорибаҳои пурраи асосиро дар телеграм канали худ мегузорем. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа обуна шавен. ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. топови ҷангори вазни 57 килограмми ACA Аъзам Ғафуров дар суханҳои рақиби пешинаи худ Вартан Асатрян ҷавоб дод. биён суханҳои Ғафуровро гӯш мекунем. ин кори кардаи ӯ маро ҳайрон накард. агар Вартан хаб мекард, ягон чиз намегуфт ва муҳориба ҳамин гуна ба анҷом мерасид, ана ҳамон вақт ман ҳайрон мешудам. рости гап, ана дар ин ҷо боша ягон ҷои ҳайратовар нест. ӯ пеш аз муҳориба дар пресс-конференсия ба ман ягон чиз намегуфт. доимо такрор карда мегуфт ки омодагиҳои хуб дидааст. аммо ба ҳар ҳол баъди муҳориба ӯ гап заданро сар кард. медонӣ, ман бар навси ягон кас даст дароз карданро дӯст намедорам. ман ҳама чизро дар октагон дар муҳориба нишон медиҳам. ана оиди ӯ боша, пас ягон ҷои ҳайроншавӣ нест, чунки бори аввал нест ки ӯ ин корро мекунад. агар дар ёд дошта бошӣ, ӯ дар Fight Night норозигии худро ба доваро баён карда буд. ӯ доваронро таҳқир карда буд. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки ин шахс мағлубиятро мардонавор қабул карда наметавонад. бемухлис на ташкилот ва на ҷангвар ягон кор карда наметавонанд. дуруст, онҳо ба он ҷо мераванд то ин ки ҳамватанони худро дастгирӣ кунанд, ҷангварони дӯстдоштаи худро дастгирӣ кунанд. онҳо вақт ва қувваи худро сарф мекунанд. масалан, агар ки ин муҳориба дар Краснодар мегузашт ва агар ки мухлисони Вартан ӯро чунин дастгирӣ мекарданд, чӣ ман бояд ҳамин гуна рафтор мекардам? ман бояд онҳоро таҳқир мекардам? ӯ дар навор бо ту гуфт ки ман ба мардуми тоҷик ягон чиз гуфтанӣ нестам, танҳо ҳамон шахсоне ки додвой карданд. аммо ман гуфтаним ки ҳамин кор чӣ дар кор буд? бояд мағлубиятро қабул мекард. тамом. онҳо мухлисанд. ту чӣ даҳони онҳоро маҳкам кардан мехоҳӣ? онҳо барои дастгирӣ кардани ҳамватанони худ омаданд ва ба ғалабаи ҳамватанашон хурсандӣ карда истода буданд. онҳо ба он ҷо барои аз ҷангҳо кайфият бурдан меоянд. дуруст, аммо боша чиз мехостагӣ онҳоро додем ва баъд ӯ чунин рафтор кард. шахсан худи ман ин корро намекардам. масалан, мегирем дар муҳориба зидди Юнус Евлоев мухлисони тоҷик дар он ҷо ҳам додвой карданд ва Юнус ягон гап нагуфт, чунки ӯ мефаҳмад ки онҳо мухлисанд ва барои дастгирӣ омадаанд. бо шарофати ин мухлисон Вартан $25000 бонус ба даст овард. дуруст, ин кори мост ва мо бояд ки ҳамаи ин чизҳоро қабул кунем. мо набояд ки ягон касро таҳқир кунем. ман танҳо гуфтан мехоҳам ки ӯ мағлубиятро хуб қабул карда наметавонад. ана оиди визови Анис ба Вартан боша, пас ман Анисро хуб мешиносам ва ман ба боварӣ гуфта метавонам ки Анис ӯро ба осонӣ мезанад. ман намедонам ки ин муҳориба баргузор мегарда ё не. лекин агар ки ин муҳориба баргузор гардад, пас Анис Ёқубов ӯро бе ягон проблема шикаст медиҳад. ман ба ин чиз 100% боварӣ дорам. кори кардаи Вартан кори хуб набуд ва ман фикр мекунам ки ӯ бояд навор карда бахшиш пурса, гуфтааст Ғафуров.
дӯстон, ман 100% бо суханҳои Аъзам Ғафоров розиюм. дар ин ҷо танҳо як гунаҳгор аст ва ин худи Вартан аст. чӣ гуна ки ман дар навори худ гуфта будум, доимо вақте ки ӯ бой медиҳад, бояд ки ягон баҳона кофта ягон касро гунаҳгор кунад. барои ҳамин дӯстон, агар ки ӯ каме ақл дошта бошад ё ин ки дар гирду атрофи ӯ одамони боақл бошанд ва ӯро фаҳмонанд, пас ӯ бояд ки бахшиш пурсад. шумо дӯстон бо суханҳои Аъзам розӣ ҳастед ё не? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.